мо ба як давраи хеле аҷиб омада расидем. бародар бародари худро дидан наметавонад. хоҳар бо хоҳари худ ҷангӣ аст. агар таърихи баҳсҳои онҳоро дида бароем, қариб ки ҳеҷ чӣ нашудааст. тӯйҳои худро бо масиҳати дигарон мекунанд. дӯстонашон болои хона, аммо бародарашонро ба тӯй даъват намекунанд. будани ёру рафиқ, дӯст албатта хуб аст, лекин бародар ва хоҳарро ёфта намешавад. дигар падару модари рафтаро зинда карда ба ман бародар таваллуд кун, хоҳар таваллуд кун гуфтан намешавад. як маротиба сари масъала нағз андешед. агар падару модаратон ин ҷангҳои шуморо мефаҳмиданд, медиданд, аз шумо розӣ буданд? нағз андешед. بعضیاتون هسته که برادران عزیز کانتین نداره، شما کانتین نداره. کانتین دیمو این مرحمت هجوما از هجوما در خدمت